من هرون در لطکا شون آباده چی خمیره واپس من هم همیشه اکای لطکا که کیرم مردم پاکتی باشه شون چی با اودرو ایسپاسد کنی یا که ای برس پاسد کنی خلاصی درامی داومی 2 minút من باید یگان بار هنگون ممرید سلام علیکم مراجعت ما با اکای خسرو اکای عباده و شعباز شون امسی همون فیتی وعده کدگیتون چی گاریل آمده لیوی کارو نکنه ای یگان کسی اشتراک نکنه نمیشه ای برنامه تو هم دهان تا تویسی خواهی دادی خدا تو دمگری نداشته доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани ришумӯи сар зиёду кам кардани вазн дарди меъдаю безуриётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад доставка ба ҳама шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салому алайкум тамошобинони муҳтарам. меҳмони имрӯзаи мо акаи саидакбар хоҷаев алишерович бо тахаллуси эло баъзеро элен меган. хуш омадӣ ака. салому алайкум як бор дигар. салому алайкум. барномаи мо ном дорад 2 дақиқа ака. барномаи мо чӣ бояд кард? аввал ҳамин гарилара бояд рӯша искринӣ дар рости худмон ака. ҳатто рекламам нахара, просто бояд ҳамҷа бошад. نقطة معقول نزل بيوخه ای بچه ها سیامکه دله فاوی لا خونده ریلکس ده یا نموکه ای بچه سیامکه حال نگاه کشه گاو نزنی برو کنم گاو نزنی барномаи мо ном дорад 2 дақиқа ака. барнома чихалияй дар муддати 2 дақиқа ака чақчақ мекунем. ту бояд калимаҳои ҳо, не, бале, конечно ҳамисо истифода мекунем. хай в основном ҳо нера ё кини хали калатай хали мекунем фаи гуфт не ирам ҳисоб меша бояд нагӯй ака. ман мегӯм номи саидакбарай ҳо нагӯй. ин номи ман саидакбарам. имина ҳоу не нагум дига калима мумкина. балерам нагӯй бояд. балера нагум бо чира нагум? конечно. конечно. ака тра захираи луғавӣ бисёра ҳора ки ба ягон маънои дигар шанг вообще ин калимаро истифода набарӣ. хуб фаҳмидам. ана агар мабодо дар муддати 2 дақиқа ака ҳамон калимаро истифода бурдӣ дар даруни як шартҳои аҷоибай шартҳоро иҷро мекунӣ. агар ки накардӣ ин шартҳоро ман иҷро мекунам. агар шарта дидиву натонистӣ иҷро карда ғайрат накардӣ 10 соат дар даруни қитӣ мемонӣ. пеш аз барномаро сар кардан мо ҷавоси дига ҳамаро мегӯем ҳам хали темиамонро фавикам ин кора кард. 5 нафар шахсиятҳое ҳастае ки қатшон ака наздики ё наздик будагӣ ё ки шиносим кард шиносӣ не ки ҳатман репер блогер штоби халқ бушиносанд ки он ана барои номи акай закариё даҷа нест ҳайрон наша рушкара қабли ака шон эмси абада лен мирзо фавик богем фарз кардем ту дар як раҳ рафтасти ай пешон як динозавр мебуроя ай пеш ки ай пеш ҳамат ман кати амёем ами як тута бояд бихра што ба вай серша шумо далши бирен в общем як каса бикшам ҷай байни шон эмси абада лен мирзо фавик барои сер карданаш мирзоро мекишӣ хуб аниқ вай лен шон кати сер намекуна барои ами мирзо барои сер кардани динозавр мирзо барои сер кардани ҳусниддин мирзо наменайсай ручка хараш ҷамо дар экран хатш мезанем ҳалё накарда гӯё хатш дайси ака ана якам ака мирзоро киштем so уже медонем ака алиҷон мебина хали мегад мега чӣ хемара кишта мерен я лотка даин шумо шон абада лен фавик. ман ҳайрон дар лотка шон абада чӣ хемера вообще ман ҳам ҳамиҷда як нафара бояд партои ака чтоб лотка ғарқ нашава одам мебара як аз дигарам бикша ака лотка кира мепартӣ мурдам боша шон чӣ ба абада кумирай
Лен все равно гарк намеша. Чиба, пошна да укон бераса поянда. Поян намерад. Эва руёме бро все равно. Айҷа обязательно киштан дар кора барои мишона. Фавик коли карта надора ну плой ки да фавик мезанам да карти ма мезгарам дар кора юдам. Барои мекшем шона. Шона имсирам кишти якам. Ана хай бандито меқапантуна. Имо хал нест ё мехрам ё чӣ мекунам. Вообще я нафара бояд ака сабой кунам баран. Бикшанаш. Як аз дигара бикш. Бандито мехапам бояд як каса кишана. Просто кишан. Иҷада абада айдани худаш тир мехра. Чиба? Ваям хадае чи не. Вай бандито ҳафтааш намекунан данг мезанан. Лен ландмастер қати энфавигмон. Ду нафар ғарқ шудестиян. Ман намедонам чӣ хеле ҳардаш вая шиновари моҳирана. Эне лен обоз карда наметонам. Марда голияд оварзон. Ози ман даи саволиту ҷавоб метам. Пешай ҷавоб дам бу худам савол дорум да савол. Ҳардаш ғарқ шудестияна? Лен қати фавиг ғарқ шудестиян. Ёра бояд айди кас як кас Якша интихоб кунед тас пасад кунед дигариш мембара. Дигариш мембара. Кирас пасад Иҷа мекунед? просто бояд конкретно ҷавоб ди. Логика погика надора. Не, просто Савол ҳамияе ки бояд дирни овдро испасад кунӣ ё ки ай берун испасад кунӣ. Савол ҳам хале. Агар овоҷа ягон ман намедонам, ман худам наметонам овози. вақтро боза наметонед. Кас мебрам. Ман лучи ҳардаш миран. Тамом. Чиба боза наметонед якам? Охи ман кул да наметонам овози карда. Дайро наметонед? То чен зонот бошанд? Не як мақсад дайро бусоза ки мерава меброрад як. А кул намеброрад. Кул рафти мериам хе. Чихе бо гуфтан элен ғутакзани моҳира. Не. Хай интихоб кака. Ландмастер энфави кадомиш аст пасанд мекунед? Ятша бикшам ҷан. Хай лендай пеш туй дора ба ҳамин хотир фавигай зиндаги ҳама чи дагия камбағалирам боиам гулбитарам ба ҳамин хотир ленда Ленда мекиши аст пасанд? пасад мекунам. Ленда аст пасанд фави ка сабуктарай киши. меброрум шо. Энфави карочи рафт. ва ҳам моҳиё ка шӯхӣ кардан мегардам. Неки дар барнома пешина фавиктира вай кадака то охира бурд. намедонам. Мехак то уже киштиша тамом биё фавика хазане. Ландмастер мон. Просто акай Саид Акбар докторай нафаро ки намедонен. Ландмастер фармацевтай. Дору дар кор меша кам кам хаси движение мекунен. будущий планетада дар корайда. фавиоли одам нандинишнида дар корайда будущида. Тамом. Фикр мекунам камака кам боша интересный буд барои тамошобинон ки элан кира интихоб мекунад барои зинда монданаш. Ана барнома сар меша ка дар ҷа ду шарта ду давра. Барнома чӣ хале то ҳоёнера мисол ман мегӯм ки номун Саид Акбара ин хали фикр карда намеисти баъд ҷавоб бутӣ таб табақ тез чахчах кардан мегира ка не ки як чиза ма пешакӣ мегӯм неира хо қабул накунӣ ки ман хоб гӯш кардаист тамом ҳамия. не ман хоб тавай намекунам ман ҳол метим мақсади қабул нест. ман агар бугум мисол да ман агар бугум авада кумирта хали кини вай уже тамом ҳоа хаби хиткадака бармегардем ба мавзӯъҳои фит қати ландмастер чӣ хел шуд ки ҳамин фит шед ҳам хешид ки як чанд вақт як сол пеш буда буд ма як короче лен як бор гуфта буд биё фит кунем ландмастер гуфт ки фикр кунем лен гуфт биё фит кунем учен лен зур рафтиста буд ана намехостам ки вая чӣ кунам да у вақт ма оқа хел мекунам фити ма да кати ленд ҳамун вақт ягон хел павредид мекарда ҳамун пешави мероҷ ба гуфтум ки лучи биё ба таъхир гузорем ҳамина бартар намонем ва як вақта ҳозирта хиткади ки ҳо гуфтӣ охи якум саволе да ма бояд ҳо нагум ку тамом ду минутай дар 50 секунд ман гуфтам яъне ки ба таъхир гузорем ту гуфтӣ ҳо яъне ки бартар кунем короче дар ҳамин давоми 2 минут ман бояд ягон бор ҳо нагум мемрид инай дар акаи Саид шартай шарта хондеву иҷро кунед история карда бугу акаи хисрав фит қатишонемси чӣ шид история карда абадаре бу ки акаи Хусрав
фитқат шонемси чӣ шуд? дар инстаграм история Дар кунам. инстаграм истора мекунӣ, ҳар чӣ ҳатметит мекунӣ. Ман шона надорум. Ман мегӯм та надорӣ? Шон нуқта tg. Истора мекунӣ, ҳар чӣ ҳатметит мекунӣ. ин ҳами чизоро ажидат кунӣ ки акаи хисрав мара любой хел мебахшад. салом алейкум, муроҷиати ман ба акаи хисрав, акаи абада ва шаҳбоз шонемсӣ. Ҳамун фити ваъдакардагитон чӣ шид? Мебурорен, намебурорен? Мешавад? Мешавад. 221 сорам ҳатметит кунӣ, акаи доди худоро баро ки бисёртар Вай дар репортал, дар ребнюс мебурояд ба диб били. вай бояд бирояд. Ина акаи хисрав чӣ буд? бия кап чизои вай намефаҳмам худо сини соли ихтир рафтаги ака. Ака музаффар ҳатметит накунӣ. Просмотр мегирад. Ки буд вай? Шон нуқта tg. Диди намебур. Ина мияй? Ку? Сурати мултики. Аҳа, шон нуқта tg. Ина медонед, сразу бояд удалӣ накунӣ. баъди барнома удалид мекунем. Баъд барнома на 1 соат ҳай. Нагу ё ҳаме дар хадуд шарт придумад кардеси. Кадак нест. Шарти якум. Гарила да любой коро накунае. То Шарт комиша тогрид кунем. дар мори суратро мидай ханда намебаре. Бобошкаро кадак хед буфаҳам да. Бобошкаи IT мир. IT мост. Акай Саид. Равли намехӯри? Дора бия. Дора. Баъзе вақт меган гарило то холе. Дим шасар мекунем ака. Мехом кам ака дар бораи вай гап занем. Батли райлик фавика вай. Райдер. Чӣ ба нашид, чӣ нашид. Мо қад фавик суҳбат кардем дар барнома, кам ака гуфт, неки кӯтоҳ када гап зад. Лаш райдер пеши ма омад, гуфт ки короче ман батл карданиём И пешаи батли шомуд ё баъди батли шом? пешаи батлишон ба омад гуфт короче хали ма батл карданиём, кати ки кунам, чӣ хали кунам, мехоҳам кати шон батл кунам. Ба гуфтам хай мешавад. Гуфт ягон саперник надорӣ ки ман катиш батл кунам? Гуфтам фавик намешавад. Гуфт не намешавад. Гонораша чанд хаб зади? Нормали буд ё Он кам? ченол гонорар гав назада буд. ба мада гонорари нашод кати шонша гуфт. ба ман гуфтам хай мешавад, ман мепурсам. Ба ман спонсори хидмат пурсидам ки ваён отказат кардан барои ҳам батли райдершон. Баъд ки биромад организатор Синат Шарипов. Ба батла карда, ба ҳарчӣ ки ман накарда будам шаб. Чӣ ба? батли райдершон Ох чӣ ба накардам? охир ҳисобе ки не мисол шояд шумо онҷо ягон пункт мемондем ки ако ман пункт дошам мемондум естественно. боҳо гуфтум. ман исодум гуфтам кани ба калом мегирад ё ки не? намешаи хали ман вай дар рафт акӯҳо гуфтум якум калама нагуфтам. ягон кас иштирок накарда намешава ин барнома мешава ина дале шох ча қапин куҷо шад ту ҳам даҳанта тунисти қамида. акай Саид медонам неки ишда ман медонам ки шумо сразу 10 соат қитида мемонед ида намекунед. дар видео гӯ доди худо ту одамгарӣ надоштаи. дар кадом видео? Ина миҷада? доди худо еврей. 10 соат намемонед. чӣ мекунам иҷро мекунам ба шарта. ман пули гарилама бурварданӣ будам. Еврей. Как любой хороший еврей должен понять меня. Ты еврей. Что 10 самонов это куда важнее, чем сказать, то одамгарӣ надоштай. Хорошо. дар тизер мемонам да? барои тизер специально барои тизер. доди худо то одамгарӣ надоштай.
این دیوانه میبرده برای تیزه. همه گپا مجاوبتی ما مردک باری فکر نمیگیم ایران اگر دما همه غلطی مثال نامعلوم بود که یا شما دما غلطی اومده ما مردک بردن گفتم برای که کد ریختو مردک باری آدمگری خوب موزیکای این چیستا برای برنامه نکی که برای برنامه چیه آدمگریش فول آده هر دمون هم میدونیم اینا ما والشیر هم میدونیم چقدر خوبیو کردگی برای ما لیش نماده بسیار خوب بعد چقدر بدیو کردگی در نظر خود ممکن وای مودا بدی کردگی بعد یک مدت گذشته فهمیدیم که وای خوبی کرده ما او ایدا ناتوری یازی رژیم شغالیک کرد نه آخه چی شغالی دیگه پرس موتور ما دو دیخدو دا بلنده چی شغالی من نفهمیدم نه شوخی دارم اینترنت داریم کامپیوتر داریم کامera داریم با خاطر برنامه فاویگن همون وای میز دو دیخدو تلوچی نه مردک باری مسئله آدمگری در رفت چیزی که اکای سعید گفت با شوخیگیم لیش نماده بسیار خوبی کردگیان در جای چند سال پیش بود حالی او وقت یکه دوریختو نزدیک بودیم این خیلی نزدیک نبودیم ده بگیم پروسا کارگرش بودم در فیلم شاید یکه در پیش خود چند هزار سوم رو ورداد ما برای توی تو گفتی را چی باید دادیسی که گفت کم خیلی خلاصه خوبی بسیار کردگی یکه دوریختو با همه آدم کردگی با همه چی آدمی که مثال شینو سایقتی دیده با همه را خوبی شغم کردگی اگر بدی کرده باشه بدی با فایدهش کردگی که لبو آدم با عقل میفهمه بعد یک چند مدته که دو دیخدو همون بدی را در همون وقت به خاطر فایده حاضرش کردگیشه ریسپکت دو دیخدو بیا میوه بنده ریسپکت خاله اکای موی خاله زنده و سلامت باشین در آخر منو زیخی بود که مکک زیخی مردک باری در شرط یکه خسرا کردگی خواتیر نشتی یکه نه چیوه؟ که زنگ میزنه زنگ میزنه میگه یه سعید تو چی تو؟ بگی او دالیت که توار بلا اینا سامشنیو رو بی غور سامشنیو میزن شما دستان اگه فید باید کنه اکل دادی خدا خواتیر شد که ریپیوسش بیا ها اکل دادی خدا باید فیت کنن من اوز خید نکنه که برنامه احمد داشت آواز پریپیف چی دا آواز خودم چی دا آوازی خودت مونان بوده های ترکی یکی دلی را میگم زنده و سلامت باشه هزار امان اکای سعید من همی صورت هم میمونم که چی صورت اکای سعید نگو کرد و زنده و سلامت باشه